صبحتان بخیر و شادی باشد دوستان عزیز. فرید ما هواشو آوردیم. امیدوارم که همتون صحت و سلامت هستید. ما شکرانه خدا سازیم. خوب ببینه فریزم اومده گرنیک. دوستان عزیز ما را اما جای تلفن فرق گرفتگی عدلی سه باشه و چسکوی سه زنگ زدن گفتن که بیا خودت پاسپورت گرفته با تلفنم اتیم اگر بتیم برای ما از این فریزه که تیار شد اومده بودیم مغازین خون یگان چی بگیریم گفته که بود کارمان برار نگیریم انک میریم نصیب باشه کچی گفت اگر اشتراف میکنم و یا نمیدونم چی یگان معرضه بنویسم برای که گفت خود در کار معلومی در کار نیسته یعنی خیلی از میریم که فریزه اوبیانور اوبیانور نه 60 سومون نه نراز янgurovi ангур бисёр бо қимат мекун арзоншам буда қиматшам ангуру диди фариза дӯстони азиз қати фариза рафта будем деҳқонбозор нарафтем уҷа бо занг задак маълимшон гуфта ки наёед шумо мохумон як бало када мегирем инами тухмо да иҷа я дона 60 сум уҷада хаями чиш 26 сум 4 сум арзон айҷада баъд ангур инаё 5 сумиян да иҷа уҷада 3 килош 10 сумон руған иҷа 56 сум уҷада 50 сум сев ай 10 сум бола иҷада уҷада 4 суми хай анор ятаи гирифтум ҳама монда 1 кило буромаде мем 8 сомон баъд зелен гирифтум намак монам тамом шуда буд баъд гӯшти мурғ гирифтум рости гап чанд қишидами гӯшти гова баъд дидагим намедонам барои чи гӯш намефурама барои ами гӯшти мурғи филеша гирифтум ози бега якчи тайёр мекунем ба филе анори талон калон неу талон озбе бушумшо мехӯрем ба намехал дӯстони азиз хариди ирӯзаи мо яду рӯз буд гудако мева надоштам барои аму мева гирифтам шона ки бихӯран хай мева устағонои гудака ҳама тарафа фоида дора мева барои аму мева гирифтам шона нигоҳ кунед вақте ки фариза дар хона тоқа бимона дар хона чанқе бозича чанқе чия ҳамара мерезона ба бугӯ ҷамъ ку ҷамъ намекунам маҳваш боша бо ҷамъ мекунамаш лекин фариза ҷамъ намекуна намихали озин анор додамша бо бозӣ анор кати анорам хали сирхуб дай лекин ширин набуде туршак иҷа боша бо занг задан дуюмбора ина бо рафтестем кати фариза бо ба такси бурем барвақтарак бирасем мегӯм намихали дӯстони азиз чӣ хеле ки дар иҷа дидестед намиёрома тайёр карда будам навака галупси ба чӣ мекунам гуфтум инаи биринҷа галупси ба ихел мекунам гуфтум ба капуст ҷахай гӯшт ҳамхали тайёр карда будам ки бо занг заданай фаригай мактаб омад гуфта ки маълимон гуфтаи олӣ намерем ҳамин хел ба мо маҷбур шудем ки рафтум барои телефони фариг бо ҳам проблема рафтем қити фариза аср набуд рафтем ина шом торик шидай ба омадам хона хулас хай гирифтем пул додему гирифтем ина хона омадам хай хӯрок дорем хӯроки шом астай неки мамиёро мекунам гуфта ба завқ тайёр карда будам хай тар карда мемонам шона ба пага обеда мекунам уже шом шудай вақти хӯрокхӯрии кӯдако шудай ҳамин хел ака насиб да набудай
намехостум бо камтарак видео кунам баҳри шумо. Намерем гуфта будум, бо ина бо рафтум. Хай гирифтум омадам, хулоси гап. Ба порай, ба морай гирифтем омадем. Омадем бо суфаре гуфтестай намедоди бояд по шумо закона намедонед барои авай ваё ҳамхел мекунанд бо камтарак. Хай ҳамхели зиқ шидам. ҳамхели дар ҳаминҷа боша видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Хайр дӯстони азиз.